Poco X6 Pro ва Redmi 12. И тағамон Redmi 12 гирифтагиян, ина таға телефон табақа. Телефон Redmi 12 харидагиян, 50 мегапиксел камера дора, 16 мегапиксел фронтальная камера. Ҷои зарядка Type-C ай, и телефон батарейкаш 5000 мАч ай. Ва и тағамон боша омадан гирифтан телефони Poco X6 Pro. Памяти 856 гирифтагиян мана. Чӣ сурат мегирад? На телефон нав гирён кардем, установка кардем. Мана. Як 64 мегапиксел, не 64 мегапиксел, хе стандарт да. 64 мегапиксел сурат гиракаш, телефон 5000 мАч батарейка дорад, 67 ватта, быстрая зарядка дорад. Гуфт гапо сар мехез дар заряд мемонӣ, шояд 10 та мешуд, мехез телефоно 100% заряд гирифта. Дар байни 20 минут телефоно 100 минут 100% телефонша зарядча пур мекунад. Ва ин телефон батарейкаш хай гуфтем 5000 мАч, ҷои зарядкаш Type-C. Бо ай ҳама хуби тачаги колонкош ҳам ай боло ай, ҳам ай поён. Дигар колонкаи дар панҷ дар кор нест. Так. Рака акаона мекушоем, нака ик палаката. Ракаша мекушоем. Ака телефон. Redmi 12. Триммер мошинка. Омад, ай акаон боша колонка бромад.